салом дӯстони меҳрубон, худо нигаҳдорту боша. хеби ачи дига ту бугум дина дар комментария менависанд ака дигар либосота алиш намекунӣ. Агар ҳар рӯз алиш кунем бо бугем ки бо як каси ҳамча навистаги алиш кунем бо буге айҷа ауҷа хариде. ҳай худо ҳифзон кунад. шӯхӣ кардам дӯстон. ду реклама дорам. ба ғайри граница ки мо договор дорем, ба ғайри граница ман аз ягон кас сум намегирам. любойша занг бизан. фи сабилилло аз барои худо ман барои шумо ҳамин рекламаро мекунам, яъне ки бародарои бовариян, хоҳарои бо мақсад бовариян, шахсоне ки дар ҳақиқатан ҳамин чизе мегӯям чизои полезни ман ҳаракат мекунам ба шуморо бомонам. дӯстони меҳрубон, ду реклама дорам, ба диққат гӯш кунед. Якташ Фаберлика, ятагиаш ин ҳамин хумдаи Соляриси 2014 балони зимни дора, ледин дора, ҳамаш мустаҳкам. нарх навош арзонан 400,000 мардак да ин нарх наметиҳане ки залул шида зиндагӣ дора мехоҳад срочно фурӯшаш. дӯстон дуруст бифаҳмед. ҳозир ман мемонам суратоша видеоша мепартом. хушру мошина тамошо кунед. дар кадмет ки мошин дорад дар ҳақиқатан дар кора илтимос ҳамаят занг бизанед ки мардумам зиндагӣ доранд, корбор доранд. рақамош 0909. худо нигаҳдори ҳар як адамишон боша. хоҳиш мекунам аз шумо чи мо ки ҳаракат менем барои шумо дар ҳамин хинак тинак, шуморо ҳам ҳаракат кунед барои ҳамин корҳои хайри мо ки мақсад як лайк, комментария хуб ки то ҳамин видео паҳн шава ё шахсони боваритон дар группаҳо партоед то бубинанд чизои полезния бигиранд. ҳозир видеои дигари барои хоҳаро мешаванд. хоҳаро ба диққат гӯш кунед. Нака вуҷун мошин 100% ягон дар надора мешини мерай фақат салонша ҳамаша нишон медиҳем. автомат 2014 моторш 1.6 зад капот шамозӣ мекунем. сад фоиз кор мекунад. коробка, двигатель ҳама в отличном состоянии. хуб, я борга модаро салом. модарои азиз, хоҳарои азиз, кадмет ки дар хона шиштанӣ мехоҳӣ ки савдогария ёд бигирӣ, яъне ки фаберлик меган ҳамин чизе, яъне ки то чизе ки мо бовар накунем, шахсеро нашносем, яъне рекламаш намекунем. аз шумо хоҳиш мекунам модарони азиз, хоҳарони азиз, фақат занҳо занг бизанед барое ки ёрам зиндагӣ доранд, корбор доранд, яъне ки бигем ҳамсари як бародар монай. аз шумо хоҳиш мекунам модаро занг бизананд. чизои арзоне ки намҷа видеоша да параш мемонам, чизои косметики занона, мардона, ба ҳама чиза, яъне ки ҳаму фаберлик ҳаму дар ин ширкати ҳаму мефурӯшанд. бо меомӯзонам ҳам шуморо ки чӣ тарз ёд бигиред фаберлика дар ҳаму группаҳошу то ягон чизи машиники нест. бо наги фаберлик чизи машиника не дар ҳақиқатан савдои дирния ба интернет мегирӣ, заказ менем мегӯӣ ин косметика, и мақсад собуна, и чизи ба гудакма, либосма, ҳамин чизоро ба мна парто иншоалло. ба ҳамон хотир занг бизанед модари азиз, қатишон занг суҳбат кунед. хоҳара аз номи мо буге, аз номи канали бобоҷон 88 ва ҳаракат кунед иншоалло. чӣ кунед чизои дар коричо заказ кунед. фақат хоҳиш мекунам мардҳо занг назанед ба ин рақами модар хуб намешава. оилаотону хоҳаротон буге занг бизанед дар ин масъала. ассалому алайкум.